афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. аз китобчаи афсонаҳои мардуми дунё. Моҳигир ва моҳии тилло. афсонаи русӣ. буд набуд моҳигире буд ки бо ҳамсараш дар кулбаи наздики дарё зиндагӣ мекард. марди моҳигир ҳар субҳ барои гирифтани моҳӣ ба дарё мерафт. рӯзе моҳигир чангакро боло кашид ва моҳии аҷоиберо дар он дид. моҳӣ гуфт: иҷозат деҳ ман равам, зеро моҳии воқеӣ нестам, балки тиллоӣ ҳастам. моҳигир гуфт: шарт нест ки аз ман чунин хоҳиш кунӣ. ман хеле хушҳол мешавам ки як моҳии сухангӯйро раҳо кунам, то озод зиндагӣ кунад. моҳиро озод кард ва моҳӣ шино карду рафт. марди моҳигир вақте ба хона баргашт, достони он моҳии аҷибро ба ҳамсараш нақл кард. ҳамсараш гуфт: ту чунин моҳии аҷиберо аз даст додӣ ва аз ӯ нахост ки орзуҳоятро амалӣ кунад. бояд аз ӯ як хонаи зебову барҳаво мехостӣ. то кай дар ин кулба зиндагӣ мекунем? моҳигир ба дарё баргашт ва моҳиро садо кард: эй моҳӣ, ман баргаштаам ки орзуямро амалӣ кунӣ. моҳӣ сар аз об берун овард ва гуфт: бигӯ, чӣ мехоҳӣ? мард гуфт: ҳамсари ман мехоҳад дар хонаи бадҳашамате зиндагӣ кунад. моҳӣ гуфт: ба хона баргард, орзуи ту амалӣ шуд. вақте баргашт, ба ҷои кулба хонаи зебое дид ки чанд ҳуҷра дошт. чанде нагузашт ки зан кам кам шурӯъ ба нороҳатӣ кард. ҳуҷраҳои ин хона кам аст. боғчааш хеле кӯчак аст. дилам мехоҳад ки дар як қаср зиндагӣ кунам. чаро пеши моҳӣ намеравӣ ва аз ӯ намехоҳӣ ки ба мо як қаср диҳад? моҳигир бо исрори занаш ба дарё баргашт ва моҳиро садо карду гуфт: ҳамсари ман ба ин чизҳое ки дорем розӣ нест. ӯ як қаср мехоҳад. моҳӣ гуфт: ба хонаат баргард ки ҳамсарат дар қаср мунтазири туст. моҳигир ба хона расиду коҳи зебоеро дид. атроф гулзор, ҳавзу боғи бузург ва аспу гов ҳам дошт. моҳигир бо хушнудӣ ба хоб рафт. субҳ ҳамсараш ӯро бо нороҳатӣ садо карду гуфт: ман аз ин шароит розӣ нестам. ман тасмим гирифтам ки маликаи ин сарзамин шавам ва ту ҳам подшоҳ шавӣ. моҳигир гуфт: ман намехоҳам подшоҳ бошам. зан ҷавоб дод: ҳеҷ гап не, худам шоҳ мешавам. пеши моҳӣ раву аз ӯ орзуи маро талаб кун. мард ғамгин ба дарё рафт ва моҳиро садо кард ва хостаи занашро гуфт. моҳӣ ҷавоб дод: ба хона баргард, занат подшоҳ шудааст. мард вақте ки ҳамсарашро дид, ба ӯ гуфт: ҳоло ки подшоҳ шудӣ, дигар набояд орзуе дошта бошӣ. зан гуфт: ман бояд соҳиби хушкиву дарёҳо шавам. мард гуфт: моҳӣ наметавонад ин корро анҷом диҳад. мард наздики дарё омад ва моҳиро садо кард. моҳӣ пайдо шуд. мард гуфт: ҳамсари ман мехоҳад ки қудрати бештар дошта бошад ва соҳиби хушкиву дарё шавад. моҳӣ чизе нагуфт ва дум афшонд. сипос шино карду рафт.
моҳигир чун ба хона баргашт, ҳамон кулбаи вайрона ва ҳамсари фақиру оддии худро дид. хурӯси зирак. афсонаи бурятӣ аз китобчаи афсонаҳои мардуми дунё. буд набуд дар як марғзори бузурге дар канори ҷангал як хурӯсе буд ки бо ҷамъи мурғҳо зиндагӣ мекард. як рӯз рӯбоҳи гурусна хост бо ҳилла ба марғзор раваду хурӯс ё мурғеро шикор кунад. рафту рафт то ба пуштаи марғзор расид. мурғҳо бо дидани рӯбоҳ фирор карданду хурӯс ҳам ба шохи дарахте парид. қот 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 қот. рӯбоҳ гуфт: садои форами шуморо шунидаму омадам то хуб гӯш кунам. ҳоло чаро болои дарахт рафтӣ? хурӯс гуфт: қо аз то метарсам, болои дарахт ҷои ман аст. рӯбоҳ гуфт: нашунидае ки султони ҳайвонот дастур додааст ки мин баъд ҳеҷ ҳайвоне набояд ба ҳайвони дигар осеб расонад. хурӯс гарданашро дароз карду ба дур нигоҳ кард. рӯбоҳ пурсид: ҳай, ба куҷо нигоҳ мекунӣ? хурӯс гуфт: қот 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 қот. аз дур ҳайвоне ба ин сӯ медавад ва гӯшҳои бузург ва думи дароз дорад. намедонам саг аст ё гург. рӯбоҳ гуфт: бо ин нишонаҳое ки ту медиҳӣ, саги бузурге ба ин ҷо меояд ва ман бояд ҳар чӣ зудтар аз ин ҷо равам. хурӯс гуфт: қо магар ту нагуфтӣ ки султони вуҳуш дастур додааст ҳайвонот ҳамдигарро азият накунанд? чаро метарсӣ? қот қо. рӯбоҳ гуфт: метарсам ки ин сагҳо дастурро нашунида бошанд. инро гуфт ва рӯ ба гурез наҳод. ин гуна хурӯс аз макри рӯбоҳ наҷот ёфт. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.